салом бинандагони хабар тиҷӣ. Умедворам ҳамагӣ тан сеҳату саломат ҳастед, дар куҷое набошед. Шумо ҳамагӣ дар Россия ҳастем, ҳама медонад. хеле бачаҳое ки дар Америка ҳастанд, дар дигар ҷоҳо ҳастанд, илоҳим сеҳату саломат бошанд. ва хеле ки мебинед пандемия вирус гӯем, агар корона ба мо хеле фоидаовар кард, фоидаи бисёре кард, лекин аз минусаш ҳам бисёртар ҳаст. Чунки якум гап мезанем дар бораи плюс аст ки мана хеле ки дидед аз моҳи март то ин чи вақт продлит карданд дар документҳои муҳоҷирона, ҳама продлит карданд, вале ки ҳозир метавонед без документ гардед ва корам кунед мешавад. Без документ гардед, ҳеҷ ягон полисейский гап зада наметавонад. Лекин дар бораи минусаш ки бачаҳое ки хеле рафтанд, хона рафтанд, ба ватан баргаштанд, онҳо пушаймон ҳастанд, ҳозир рафтан дар кор набуд. вач хеле ки медонад ҳама аз он ҷо баргашта намешавад ва депорт кардагиянд, чунки Россия аз ҳисоби ҳамин пандемия фоида бурда истодааст ки муҳоҷирона камтар кунанд гуфта. ва хеле ки мебинед боз дирӯз маҷлис шуд ва боз продлит карданд. Давом дорад без документ гаштан, кайф карда гардед, ягон кас дар шумо ҳақ надорад гап задан. хеле ки медонед дӯстони азиз, ягон саволе дошта бошед ҳатман нависед, ман дар шумо ҷавоб хоҳам дод. ва то моҳи соли оянда, соли 2021 то моҳҳои апрел ва май шумо метавонед без документ гардед. Ягон кас ягон чиз намегӯяд. Агар ягон полисейский дошт шуморо ягон чиз гуфт, ман дар описание як номер мемонам, дар ҳамон номер занг мезанед. Фақат бо забони русӣ гап задан накор, ки федератсияи мигратсия ин дар Москва мебошад. ва ҳамон номери полисейский жучокаша мегӯед, жетони ҳамон номераша мегӯед, ҳамон ва ё ҳал мекунанд сразу. ва дӯстони азиз, ин хабари хуш буд ки дар шумо бигӯям ки то соли оянда ҳама метавонад ба ҳазур гардад, боз продлит кардан. Тансият саломат бошед. Видеои мо ба охир расид. ҳатман нависед дар комментария, лайк монед обязательно ва видеоро поделиться кунед, ки бисёри бачаҳо бехабар ҳастанд.